пандемияи коронавирус ахиран имтиҳоноти хатми мактаббачаҳои тоҷикистонро низ лағв кард. Баҳои номаи камоли хатмкунандагони синфҳои 9 ва 11 мактабҳои таҳсилоти умумӣ бегузаштан аз имтиҳонот ва бар асоси баҳои ҷамъбастии чаҳоряки таҳсилоташон гузошта хоҳад шуд. ин тасмим бар асоси қарори ситори ҷумҳуриявии пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 гирифта шудааст. аз вазорати маориф то ҳанӯз ин қарори ситор дар ҳоли омӯзиш аст. дастур шудааст ки вазорати маориф аз болои гузарондани аттестатсияҳои хатми назората ҷиддӣ барад, то ин ки шаффофият ва дастуроте ки аз тарафи роҳбарияти ситор дода шудааст, ҳамун ба таври шаффоф баромада шавад. аммо дар зимн озмун барои дарёфти медалҳои тилло ва нуқраи хатми мактаб тибқи маъмул баргузор хоҳад шуд. омӯзгорон тасмими лағви имтиҳоноти хатм дар мактабҳоро тадбири иҷборӣ дар шароити пандемияи коронавирус унвон мекунанд ва аммо бар инанд ки лағви имтиҳонот бар сифати дониши хонандагон бетаъсири манфӣ нахоҳад монд. аз рӯи чоряк баҳо гузоштан ба ин хонандагон, яъне он хонандагоне ки умуман дар фикри дарсу хондану баҳояшон набуданд, аламихел боз беаҳамиятии худро яъне давом медиҳанд. шояд ки дигар дар имтиҳони дохилшавӣ низ онҳо каме бепарво бошанд. ба гуфтаи омӯзгорон ҳудуди 15% барномаи таълимии соли хонишро мактаббачаҳо наомӯхтаанд ва ин албатта замони имтиҳоноти дохилшавӣ ба мактабҳои олӣ ва махсус нақши манфии худро хоҳад гузошт. аксари хатмкунандагон мегӯянд аз имтиҳоноти хатм интизороти бештар доштанд ва масъулияташон барои имтиҳоноти дохилшавиро бештар мекард. масалан агар бо экзамен месупурдем хубтар мешид ки барои 3 мешид, агар 4 мегирифтем, агар ки 4 мебудам 5 мегирифтем, хеле хубтар мешида. бо иллати густариши пандемияи коронавирус дарсҳо дар макотиби миёнаи тоҷикистон аз 25 апрел қатъ карда шуд. соли ҷорӣ макотиби тоҷикистонро 162 000 синфи 9 ва бештар аз 123 000 синфи 11 хатм хоҳад кард. масъулони маркази миллии тестӣ мегӯянд, имтиҳоноти қабул ба мактабҳои олӣ ва миёнаи махсус дар муҳлати муқарраршуда баргузор хоҳад шуд.